Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯз навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат сурат ва маълумот ҷорӣ кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имрӯз навор ҳастем мошинои советске ҳастад ки ваз $21 бо нархҳои арзон ва Toyotaҳои Camry ва Opel Astra F яъне Sedan ва дигар навъи мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҷудо шудааст. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошиноҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 153 сомонӣ. хоҳиш мекунам лайкотро нагузорен, навора падисаш кунен, марҳамат навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен. Рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза ҳаст баъдрон Hyundai сервис ҳаст ки соли 1996 бензини холӣ. Объем мотори 1.8 литр, коробка автомат, системаи мушин мегӯяд беҳтарин. 4 баллон мегӯяд пачка, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондиционер, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, хадовои кадагӣ, мошинча мегӯяд радной краска, хелае ки дасти як одамда гаштагие. Дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. бо арзонтара мешавад. Ин мошин баъдон дар территорияи шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. Вариантҳои алиши ҳам аст. Ягон Opel Astra G бошад, аз алиш мекунем мега бо дигарша маслиҳат мекунем. Тоқа ба Opel Astra G кади. Хай ягон вариантҳои зури дигар дошта бошем, бо метавонем пешниҳод кунем. Ин рақамошон аст, мегафон кор мекунад. Аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраш агар дӯстон азиз, кадоме ки сумкати мегирад арзонтара мешавад. Запаска ҳамаш комплект аст. Мошинча 100% ҳуҷҷат, 6 моҳ хадовои кадаги баллон нав дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат занг занен. Hyundai сервис мошинчаи тенҷа марҳамат. Дим мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Camry ҳаст ки светои сафед соли 2011 солае ки судифурӯш бензини холӣ. Объем мотор 2.4 литр, коробка автомата, системаи мушин мегӯяд беҳтарин. Мошин 4 диска, 4 баллони 80%, салон тоза, кондиционер, электропакет ҳама ҷош кор мекунад. Системаи мошин мегӯяд беҳтарин, ки нашуд ҳуҷҷат, танировка ягон чи нагӯям. мошини шаҳрия мегӯяд тозаҳакай омада аз пеш бинед конкретна одамони харидор да. Нархи мошина 115000 сомон гуфта бо арзон ҳам мешавад. Ин мошин баъдо чӣ хеле гуфтам дар шаҳр Душанбеда қарор дорад. ин ҳамин рақамҳо телефоншон кадоми шумо агар харидори конкрет набошен дар ҳамин рақамҳошо дигар маълумота занг зада гирен. бе ягон камбуди 115 бо ягон сом арзон ҳам мешавад. марҳамат занг зад 2011 сол. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат сурат ва маълумот шуро кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша падисаш кунед. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка светои сафед соли 1994 аст ки судифурӯш бензин газ ардаш кор мекунад. объем мотор 1.8 литр, коробка механика, системаи мушин мегӯяд находо. мошин 4 дискаҳои молодёжни баъдро списини ва 4 баллонои 80%, яъне ки диска ва хати покришкои ҳолати коришта. радной краска, магнитофон ҳамаҷош кор мекунад. мошинча мегӯяд 100% дар территорияи шаҳри ҳисорда қарор дорад. дастфирошона мегӯяд пул дар кора мефурӯшад бо нархи 45000 сомонӣ. одамоне ки наличка сумката мегирад бо арзонтар ҳам мешавад мегӯяд соҳибшон то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. ин рақамошон аст билайн кор мекунад. ба кадоми шумо сечкаи сафед ки лозим бошад дигар маълумоти пурраша аз рақамошон мегирем. дӯстони азиз, ба шумо кадом маркаи мошине ки ба шумо агар харидор ки бошад дар кор бошад дар комментария нависен. мо мошинои гуфтаги шуморо маркое ки мегӯяд шумо мо аз видеои ояндада аз харидор ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкора занед, навора падисаш кунед. чоро мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ҳаст Opel Zafira аст ки бо нархҳои арзон чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш карда будем. соли 2006 солае ки судифурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш простои аст ки 1.6 литр, коробка механика, системаи мушин мегӯяд находо. 4 дискаҳои худаш, 4 баллонаи 70%, салоншам тоза, магнитофон ҳамаҷош кор мекунад. мошина мегӯяд ҳамин хел набинед, мега мошина омада аз пеш бинед мега
арзон карда бете мошинча мегӯяд 100%. ҳуҷҷат ҳам дорад, мегӯяне ки нагуфтем чанд қадр сӯрок шумода, не ки ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Панҷакент ва фурӯхта мешавад бо нархи 38,000 сомонӣ. одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтар ҳам мешавад. ин рақамҳошон аста мегафон кор мекунад, дигар маълумотҳои бештар аз ҳамин рақамҳо. ин хеле нархҳо дошта аст, яъне ки редкаи хеле Opel Zafira меғалтад ки хай ки дар территорияи Панҷакент тамоша кадоми шумо гар рафтатонед мошинчаро арзон карда мегиред. ношин бениҳоят нархаш арзон аст ки 38 бо таъинболи солҳои 2000 марамат. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Astra J аст ки дар кузуфи Caravan универсални соли бароишаш 1998 аст ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ 4 дискаҳои худаш дошта, дискаҳои радной ва 4 табаланои 80%. салоншам тоза омада мегӯяд мошина бинен. яксола ҳуҷҷатшам мегӯяд муҳлаташ дорад кадагӣ. хоб дастрошам мегӯяд сум дар кӯра мефурӯшад бо нархи 38500 сомонӣ. баъдон боз бисёри баъд не камтар дига арзона мешавад. ин мошин баъдон дар территорияи душанбаи пойтахт қарор дорад. мошинча мегӯяд 100%, ягон кам будиша нагуфта. кадоме ки мехарад омада аз пеш бина мегӯяд ва ягон сум муомилаам дорад. дӯстон аз ногуфта намонад ки Astra J мисол ред ки меғалтани хеле нархода 38 хеле нархода намебин. сайзланиш хуб аст, марамат мошинчаро айда сатен занг занед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон мошинои советский аст ки ВАЗ 2107 соли бароишаш 1991 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мега простори экономни 1.3 литр, коробка механика, сайзлани мошин мегӯяд нахаду бадром. мотор мега 100%, хадавои кадаги рангаш мегӯяд раднояй, хоб ҳамаш 100%. бадром газам дорад, инам хеле гази калбаса будай. хоб дастрошам мегӯяд сум дар кӯра мефурӯшад бо нархи 4800 сомонӣ. бадрон алиш намешавад ва тариқи кредит намешавад то қасуми холӣ. кадоме ки агар ки арз мисол наличӣ мегира арзона метиҳанд. 4800 сомонӣ аст бадрон ки нархи арзон аст. мошинча нахадва дар нархаш мегӯяд дарази зиёдтишкати арзанда. ин мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ин рақамҳошон аст тисел кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст мумкин то 4000 сомона ҳамин мошинам гирен. мошинча мегӯяд нахадва мегӯяд ҳамин хел мисол набинеша, яъне ки мошин заводид мешавад, мерава мебияд. бо хай бисёри баъд такрор намекунад. рақамҳошон аст тисел кор мекунад. дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳафтум мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан мошини молодёжни соли бароишаш 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд то 08 моҳагира мегӯяд танировка дорад, яъне ки ҳози 04 қариб 4 моҳи дига танировка дорад. балон мегӯяд навай. хоб мотор беҳтарина мегӯяд мошин обшим тенҷа ягон кам будиша нагуфтиам. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ. бадрон арзона мешавад. балон нав, 4 диска, танировка ҳамаш 100%. мошинчаро фақат мегири газ метиҳӣ. омада мегӯяд аз пеш бинем. одамони харидори аниқда мегӯяд арзонтара мешавад. 96 тура неки сайсаш баъдон ҳанги солҳои 97-98 хай бухтон бинен. инами рақамҳо мегафон шуда пастияни кор мекунад. барои одамони наличи хар арзона мешавад. бисёри баъд такрор намекунед. ба кадоми шумо ки маъқул аст лайкотон назанед ва навора падисатон кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳаштум мошини фурӯшӣ аст ки бояд тайга аст Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи арзонак. соли бароишаш 1996 аст ки сӯзишвориш дизеле, объем мотораш 2 литр, коробка механика, сайзлани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. дӯстон аз расходи мошин мегӯяд 5.5 литр мегӯяд соҳибшон, намедон дар 100 км ҳамиқа мегӯяд 5.5 литр мегӯяд сами дизел сӯзишвориш 5.5 литр расход дорад. ва ҳуҷҷатҳошон мегӯяд яксола кадагӣ мегӯяд соҳибшон электропакет, 4 диска, радной краска светои асфални. мошинча мегӯяд срочно сум дар кӯра бо нархи арзон мефурӯшем. ҳамин хел нархҳо дӯстони редки мошин меёбем. нархи мошин 29500 сомонӣ, боз камтар дига мегӯяд арзона мешавад.
ҳуҷҷатҳои солона мегӯяд нав кардагӣ. ин ҳам мошинча аст тайёр барои ҳай кардан дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. 29500 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мекунанд. рақамошро тисела кадоми шумо ки мехарен марҳамат занг занем. агар шумо таҳмохали мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, мошинои боркар, чизе ки барои фурӯхтан бошад ба адрон, марҳамат сурат ва маълумот шорик кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. танҳо дар WhatsApp имо сурат ва маълумотша равон кунед. дар имрӯза наварам мошини фурӯшӣ пешкаш накунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.